Барои программист шудан ту бояд як макбуки пеш бигирӣ, қати айфони последний модель ва $2000 расход кунӣ дар чизо. Ҳамин фикрҳоро мекунанд обычно одамое, ки дар бораи программирование тасаввурот надоранд ва сар карданиян намедонанд чӣ кор кунанд. Ҳозир боша мо ҳамин мифа разрушат мекунем, ҳамин мифа мо мешканем ва ман шахсан ба шумо мефаҳмонам, ки хеле компютер мегирӣ, ки программист шуданда туда хизмат кунад ва проблемат накунад. На самом деле бисёриҳо фикр мекунанд любой программирование дар любой соҳадам як компютер мегирӣ, ба ҳамаашо кор кардан мешавад. Лекин на самом деле ин хел нест бачо. Ҳар соҳаи программирование талаботаш ҳархела ҳай ва на ҳамаи соҳаҳо аз шумо талабот мекунанд, ки гарени компютери мошини бигирем. Ҳозир биё як лав мегзаронем айназар ҳамин соҳаҳоро ва мебинем кадомаш барои чие. Программирование базовӣ ё ин ки омӯзиши барномасозида чӣ хели компютер ба шумо дар кор мешавад. Хоб дар ин соҳа обычно мисол мегирем забони барномасозии омӯхтанаш забони Python ҳа. Дар инҷа алгоритм обычно мехонанд Telegram бот проектҳои мисол ӯ қадар гарени калони бад намекунем, вай базови программирование ҳисоб мешавад. Дар инҷа редактори код худшам VS Code мешавад, ки ӯ қадар программаи қин нест. В целом дар ҳамин базови программирование редактори коди VS Code дохил мешавад ва терминал. Ба ҳамин дута чиз практически любой кори шумо тамом мешавад. Барои ҳамин инҷа уқа компютери гарени мошини дар кор нест. Нигоҳ кунед, Intel Core i3 ё ки Core i5, Ryzen 5 агар мисол AMD боша процессораш, RAM оперативкаш 8 гига ё ин ки 16 гига, дар байни ҳамин боша ништиягай, SSD-шка яъне хотираи компютер 256 гига то 512 гига боша, нормалния шумо да хушрӯ хизмат мекунад ҳамин ноутбук. Хулосаи гап, агар шумо Python омӯхтеса бошен ва Telegram бот ва анхе проектҳо кардеса бошен, шумо да ба ҳамин параметрҳо ноутбук достаточнияй. Ва асобена шогирдои худам да ман ҳамин хел чизоро тавсия метавонам, чунки ӯ қадар чизи қимати бадам дар кор нест, ки сумшуна расход кунам. Қисми дуюм да мегзарем и веб-разработка ҳай. Соҳаи веб-разработка да бачаҳо обычно чӣ истифода мебаранд? VS Code, браузер, Docker, база данных. Ва дар ин чизо аллакай компютери камтарак мошинитар, чем ай базови программирование дар кор мешавад. Чунки шумо худтон агар ки надонен ё чи программа ай метавонед дар Google бизанед ва бинед, ки асобена Dockerда уже компютери камтарак бақувваттар дар кор мешавад, чем минимальни параметр қати. Баъд хотираи бисёртар мегирад, баъд ҳамчунин база данных. Бале иё дар компютери простоям кор мекунанд. Лекин гап сари ӯ, ки ин чизо вақте ки ҳамаш якҷоя запускат мешаванд, ё ин ки Chrome да чанд вкладка мекушоӣ, баъд бо одновременно Docker запускат кардагӣ бо VS Code, баъд камтарак конфликт камтарак мечаспа компютерида. Ҳамин сабаб шоби начаспа муддата ту метавонӣ бигирӣ ноутбук ё ин ки компютери Core i5, Ryzen 5, хотираи фаврӣ ё ин ки оперативкаш 16 гигабайт боша ва хотираи компютер худаш SSD-шкаи 512 гига нормалния. SSD 512 гига мегирем. Барое ки опять же гуфтам, ку шумо як гала процессор одновременно запустид мекунем, як гала вкладкаи браузер мекушоен, а ҳамин ҳисоб бачо оперативный памят ва SSD шумо да важное. Сеюм қисм да мегзарем. Мобильная разработка ё ин ки барномасозӣ барои телефонҳо. Хоб дар инҷа бачо истифода мебаранд программистҳо ай барномаҳои Android Studio, гарени программаи вазвинай Xcode дар MacBook ва Android Studio дар компютерҳои Windows ва ҳар намуд эмулятор. Бо мисол ман агар ҳозир ноутбуки Windows дошта бошам, бугун барои Android ягон программа бисозам, ман Android Studio истифода установка мекунам, ҳам бо эмулятори Android, чтобы ҳамон программаи кадагӣ, программаи Android ман дар ноутбуки худам кушода бутонам. Мисол BlueStacks ҳастай, бо ҳар намуди дигараш ҳастай. В целом ё гарени бад талаботи зиёд доранд. Ва нигоҳ кунед бачо, барои ин хел разработчики, мобилни разработчик дар кор мешавад компютери ё ин ки ноутбуки процессораш Intel Core i7 ё ин ки AMD Ryzen 7, RAM 32 гигабайт боша, 16 гарени минимални ҳисоб мешавад, лекин 32 боша хай желателен хубтарай. SSD-шка i512 то 1 терабайта боша бояд мегум, барое ки ман худам ба Android Studio кор кардагиам чиста барои санҷиш ва дидам чӣ хел талаботи вазвин дорад. Барои ҳамин бачаҳо агар шумо ҳамин хел разработчики телефон шиданӣ бошен, шумо да инам хели чизои ноутбук ба ҳамин хели параметрҳо туғри мегирад. Як бор дигар мегӯям, ки эмуляторои телефонҳо ё гарени бад нагружат мекунанд компютера бачаҳо, в целом системаро.
чорум қисм да мегзарем data science ё ин ки машинаи обучение. Ҳардаш ҳамин примерно як самта дохил мешаванд ва аз чиё истифода мекунанд? Ай Python, TensorFlow, PyTorch, Jupyter. Ё ҳамашон бачаҳо бигем ҳамин экосистемаи Python да дохил мешаванд ҳамашон ва уже талаботҳои ё гам гарени баъд зиёда барое ки шумо нейронкаи худтонро месозед ё ки data science обработкаи даниёе ки мо гап сари 1000, 10,000 ё ки 100,000 не, гапи миллионҳо сатрҳои информатсияро мо дар назар дорем бачаҳо ки ҳамаи анвора бояд компютери шумо обработка кунад. Барои ҳамин шумо бачаҳо ба 8 гига RAM нарен бигем ма data science мешавам, намешава, просто қувват намекунад ноутбуктон бачаҳо. Хоб барои ин дар кор мешава тоже Core i7 ё ки Ryzen 7 ва аида боло хубтараш RAM 32 гигабайт, лекин бо боло боша бо хуб мешава. Аиҷада уже видеокарта Nvidia хай RTX боша нормалияй, RTX нормалияй ва кортона хеле сабуктар мекунад. Иҷа бачаҳо уже GPU дар кор мешава, яъне ман графический памят дар назар дорам, дар кортон мешава видеокарта, чунки ҳамаи корора кардан ҳисоб-китоби гарени баъз зиёд дар кор мешава. Именно вақте ки расшот бисёр дар кор мешава, обработка бисёр дар кор мешава, ҳамин ҳолата GPU шумо бояд дошта бошад дар ноутбуктон. Ва в целом я бор дига такрор мекунем, машинаи обучение, яъне ML, machine learning, GPU-и гарени мощный ва оперативкаи зиёд талаб мекунад. Ҳамин даниёи бисёр қатъи кор кардан ҳам хеле бачаҳо. Так шо агар шумо дар ноутбуктон нейросети қатъи кор карданӣ бошед, бе видеокартаи мощный қин мешавад. Қисми панҷам бозӣ сохтан. Обычно чӣ истифода мекунанд? Unreal Engine, Unity, Blender. Ё чизҳои ҳам ки бениҳоят муҳим ҳисоб мешаванд барои любой разработчики бозӣ. Обязательно дар кор мешавад ноутбук ё ки компютери Core i7, Ryzen 7, тоже боло боша хубтара. 5 не мешава ба шарти ки дига параметрош мощный боша. RAM 32 гигабайт желательно. GPU уже иҷадам GPU дар кор мешава, RTX 3060 боло, ба дигарошани мешава, скорее всего ба ида старшани, не ки желательно ҳами параметро боша. SSD хай 512 гигабайт то 1 терабайт, тоже нормальняй. Барои чӣ бачаҳо любой движок ки бозӣ соз кардан ё 3D графика истифода мебарам. Барои ҳамин шумо да GPU калон дар кор мешава. Ва в целом агар як компютери универсальне гирем бачаҳо, барое ки бугӯям ҳамин программисти ки любой чиз афоридед бишини кор кунед. Ягон Core i7 ё ки Ryzen 7 мегирӣ, ягон RAM-аш i16 то 32 гигабайт боша, SSD-шка 512 то 1 терабайт боша, хай GPU не обязательно, не ки ту медонӣ ки бозӣ соз кардан наметонӣ ва ML-ам нишида наметонӣ, лекин бозӣ кардан метонӣ худат ва ягон программаи мощниро запустид кардан метонӣ в целом. Просто как разработчики постоянно бозӣ наметонӣ шида. Ин ҳамин параметро бачаҳо нормалиянд. Ана ки тоиҷаро видеоро ки кардем, бисёриҳо мепурсанд ки ака компютери худат чӣ? Худат чӣ хели компютер дорӣ? Ва ман бачаҳо изону кашдаоди шумода параметрои компютери худма нишон метавам, система да даромада ва мебинем ҳозир ина компютери худма, барое ки ман тоже наизуст намедонам ҳамаи параметроша. Ва ина мебинем бачаҳо параметрои ноутбуки ман. Ҳозир ман скриншотша также дар экран мемонам ки шумо бибинед. Памяташ 500 гигабайтай ва конечно же вай айсоби кодировка 407 гига нишонаш меда. SSD-шка видеоадаптер надора видеокарта бачаҳо, ҳамин 500 мегабайти внутринишай, оперативка 8 гигабайтай ва процессор AMD Ryzen 5 қатъи Radeon Graphics. Ва ин ҳамин ноутбук қатъи бачаҳо ман чӣ корҳоро мекунам обычно? Telegram bot месозам, автоматизатсияи аккаунтҳои Telegram мекунам, веб разработчикиам мекунам, сайт месозам, ҳам фронтенд, ҳам бекенд, фулстек хидматоҳа мекунамаш. Ба библиотекаи Django бекенди сайт ман месозам, ба база даних кор мекунам, ба любой намуд Postgres, SQLite, комишки боша вобастаи проект, ба ҳамаям ё кор мекунам. Бозии FIFA, Call of Duty, да ин ҳамин чиз ман кардагиам. Ин ҳамин чизда ман бозии FIFA қатъи Call of Duty кардагиам. Call of Duty Ghost ба фикри бозии 2019 агар хато накунам. Ва ҳамаи ҳамин чизҳоро намин ноутбуки ман мевардора. Айсоби чӣ? Айсоби ки поколени навай бачо. Ва ана ҳамин чиза ман фаромӯш кардам шумо да богум давоми видеода. Кӯшиш кунед ҳамеша вақте ки ноутбук ё ки компютер мегирен, штоби поколенияи нав боша бачо. Поколениро ай ки ҷо мефаҳмӣ? Чандум поколения. Просто мезани ин ҳамин процессор вақте ки дар бари номаш рақам дора, ҳамура просто шумо мезанед ки процессор нами рақам кадом поколения ҳисоб мешава. Ва шумо да Google мегӯянд ки кадом поколения. Обычно ҳозир именно
ҳозира шуда бачо желательно барои бугӯй бигири ноутбука минимум 5 сол хизмат кунад. Поколенияи 10 ё ки 12 боша ақаллан. Ина айма мисол 12 ё ки 13 аниқша намедонам бачо. Лекин боша ай 10 поколенияи боло боша, чтобы 5 сол дига хизматон кунад. Ҳам хел параметро боша. Иншоалло ки шумо гарени ай ноутбуктон фоида мебинед ва ба як направлени ихтона бо ноутбуктон хизмат мекунад. Аммо ошноед ки ҳамин саволата да доим мега чӣ хели компютер гирем ки программист шам. Ҳамин видео роиш ки дига тағам на те саволоро ҷавоб доданда. Ва касе ки агар программист яъне оям намедона ай чӣ сар куна, бачо ай имрӯз сар кунед ай роҳнамои барномасозӣ. Роҳнамора ма дар телеграм-боти худам бепул мондагим ва также видеои роҳнамои барномасозӣ ҳаст бачо ки ма дар болои видео мемонамаш, подсказкада шумо метавонед бинед ва ҳамчун дар описание ҳам ҳаст. Ҳам видеои роҳнамора мемонам бачо, ҳам файли роҳнамора хича ссилкаи телеграм-бота ки шумо даромада бепул мегиред роҳнамои барномасозира ва ҳар як направление ки айни ҳол мо ай назар гузарондемшон, шумо барои ҳамвора направлении полностью тайёршавиша мегиред. Видеора то охирша тамошо карден шумо дар раҳмати калон ба ошнотон роё кунед. Бо шумо буд Амирӣ. То видеои дигар хайр.